ассалому алайкум ба кулли тамошобинони шабакаи садои умед ва ба кулли тамошобиноне ки алҳол моро тамошо карда истодаин. Узри зиёд ки дер боз шуд, навигариҳо нест. Иншааллоҳ навигариҳо ай пеша. Чуноне ки меган дер ояду шер ояд, бисёр навигариҳои хуб карда истодаим иншааллоҳ. Имрӯз хостем ки ҳамин кӯдаки 9 солае ки шумо мебинед бисёр маҳоратҳои хуб дорад ва чандин филмҳо гирифтагӣ ҳастем дар шабакаи худаш бо номи Муҳаммад Films. Ана ҳамин шабакаи ҳамин кӯдаки 9 сола ҳаст ва ана ҳамин паскаскае ки шумо мебинед дохили ҳамин ҳам шавен боз шабакаи ҳамин кӯдак медароен ва инам гирдаке ки шумо дида истоден дар рӯи видеотон ҳаминҷаро ҳам зер кинен рост шабакааш медароен ва дар YouTube ҳам метавонед ки бо номи Муҳаммад Films нависен. Шабакаи ин дарак мебарояд, бисёр маҳоратҳои хуб дорад ва бисёри бародарон дар одноклассники Instagram ва дар WhatsApp мо нависанд ки мо ин кӯдака дастгирӣ мекунем, аму филма тамошо кардагӣ ҳастанд ва касе тамошо кардагӣ нестин ҳамин филма ссилка дар таги видео ва дар комментария ҳам мегузорем, як дохил шуда тамошо кунем. боварӣ дорам ба ҳамаи шумо писанд меояд ки мо ин кӯдака дастгирӣ мекунем то ин ки ин кӯдак ба мисли Сами Юсуф, Моҳир Зайн яъне ки нашидҳову сурухҳои тарбиявӣ бихонад. иншааллоҳ бародарони азиз, алҳол дастгирии шумо дохили ҳамин шабака шуда обуна шавен ва рӯзҳои наздик иншааллоҳ Instagram ва WhatsApp ин кӯдакро мекушоем ва худтон метавонед бо худаш суҳбат кунед. бисёр маҳорати хуб дорад иншааллоҳ. ҳаракат мекунем ки ба мисли Сами Юсуф, Моҳир Зайн, Мишари Рашидӣ, яке аз Тоҷикистони мо ҳам ҳамин хел ҷавон барояд. ҳоло кӯдак аз 9 сола аст, аз ин мо дастгириш кунем. иншааллоҳ маҳоратҳои хуб дорад ва дар кино ҳам ва тарзи гавзаниаш ҳам хеле хуб астай. хайр даромада филмша тамошо бикунен. ина дута филм дар ссилка дар таги видео ва дар комментария ҳам мегузорам. дар YouTube ҳам ана ҳамин хел ном қатӣ бинависен Муҳаммад Films мебарояд. дохили шабака шуда обуна шавен ва рӯзҳои наздик Instagramша ки кушодем қатъи однокласникиш бо худаш суҳбат мекунем ва дастгирӣ мекунем, чӣ кор мекунем, унсуш дар дасти худтон астай. ва бародарони азиз, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед ва ҳатман ҳамон зангуларо зер намоед то ин ки хабар ба шумо бирасад ҳар боре ки мо наворҳои нав мекунем ва иншааллоҳ бисёр филмҳо гирифта истодаем бо хости худованд. барои ҳамон қадар видеоҳо накарда истодаем. дер биёяд шер мебиёяд иншааллоҳ. барои ҳамаи шумо худо хоҳад тарбиявӣ аст, фоиданок аст ва ҳатман дохили шабакаи додарча шавен, дастгириш кунен. ман боварӣ дорам маҳоратҳои хуб дорад. тоҷикистон ҳам иншааллоҳ номша мебардорад ва номи исломро ҳам.